пабжи гуфтагӣ бозӣ будааст. Аслан ман бародарои азиз акӯ интернет қати бисёр саркор дорам. Саркор дорам ба маъное ки ман тамоми чизи нофаҳмимаву тамоми мавзӯъҳову қуръону ҳадису масъала дар бораи ҳар як шахсиятое ки вақте мехоҳам маълумот бигирам, барои ман интернет бисёр лозим аст. Ман интернети 24 соата дорам. ман ба интернет хеле бисёр саркор дорам. лекин алҳамдулиллоҳи раббилоламин фақат ва фақат маълумотое ки барои худам дар кораи илмӣ ҳамонҳоро ман мегирам. бале ягон ахборотша мехонам. вале дар ин масъалаҳое ки шумо мегин ба ягон бозӣ ман бозӣ карда наметавонам ва асло ҳам натавонам. барои ман лозимам нест. ман ихел вақти зиёде надорам ки мақсад вақт ма дар бозӣ бигзаронам.